кооперативи тиҷоратии тухмипарварии Чоркӯҳ яке аз хоҷагиҳои калони кишоварзӣ ба ҳисоб рафта, деҳқонон асосан ба боғдорӣ, кишту парвариши ғалладонагиҳо ва сабзавоту полезиҳо машғуланд. Бояд гуфт, ки хоҷагии мазкур дорои зиёда аз 700 гектар замин ва аз ҷумла 285 гектар замини кушод ва 415 гектар боғот буда, аҳли саҳрои хоҷагӣ дар таъмину таҳкими истиқлолияти озуқавории мамлакат ҳиссаи арзанда мегузоранд. Хоҷагидорони Чоркӯҳ соли равон киштии зироатҳоро мутобиқ ба меъёрҳои агротехникӣ бароҳ монда ният доранд, ки ҳосили дилхоҳ ба даст доранд. имрӯзҳо аҳли саҳрои хоҷагӣ баҳри муташаккилона гузарондани киштии сабзавоту полезиҳо аз ҷумла картошка тадбирҳои амалӣ меандешанд. Хоҷагии мо асосан ба самти тухмипарварӣ машғулем. Имсол хоҷагии мо киштии тирамоҳӣ ғалладонаро бароҳ мондем, ки зиёда аз 71 гектар мебошад. Аз ин 11 гектар кишти хӯроки чорво бароҳ мондем. Мана ҳозир бошад хоҷагии мо ба кишти картошка машғулем. То имрӯз дар майдони 45 гектар картошкаро кошта шудем. Ният дорем, ки зиёда аз 100 гектар кишти картошкаро бароҳ монем ва ҳосили хуб ба даст орем. бояд гуфт, ки ин кооператив ба қатори хоҷагиҳои беҳтарин дохил шуда, дар самти истеҳсоли ғалла низ яке аз пешқадамҳо маҳсуб меёбад. Дар мавсими соли гузашта деҳқонони хоҷагӣ зиёда аз 210 тонна тухмии гандуми хушсифат ба даст оварда ба хоҷагиҳои ғаллапарварии ҷумҳурӣ дастрас намуданд. имсол хоҷагидорон ҷиҳати саҳмгирӣ дар таъмини истиқлолияти озуқавории мамлакат дар майдони 72 гектар кишти гандумро бароҳ монданд, ки имрӯзҳо нашу намои хуб доранд. деҳқонон тасмим гирифтанд, ки имсол низ тухмии баландсифати гандумро парвариш намуда ба хоҷагиҳои кишоварзии ҷумҳурӣ пешниҳод намоянд. аз як замин гирифтани 2, 3 ва ё зиёда аз он ҳосил аз афзалиятҳои сиёсати кишоварзии мамлакат буда, ҳамзамон аз омилҳои муҳими таъмини шоистаи амнияти озуқаворӣ маҳсуб меёбад. дар расидан ба ин ҳадафи олии стратегӣ, гузарондани кишти такрорӣ ва такрори истеҳсол аҳамияти хоса дошта, заркорони хоҷагӣ тасмим гирифтанд дар мавсими имсола низ меҳнат намуда, бо баландбардории нишондиҳандаҳои меҳнатӣ дар таҳкими истиқлолияти озуқавории мамлакат саҳми шоиста гузоранд.